бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Нав наздик ба 400 иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз якчанд хонаҳои баландошёна, марказҳои савдо, майдончаҳои варзишӣ, дуконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки айни ҳол ҳамаи он фаъолияти хуб доранд. айни ҳол корҳои сохтмонии парчам бо баландии 50 метр дар боғи фарҳангии ноҳия, хонаҳои баландошёна, 2-3-4 ҳуҷрадор, марказҳои савдо ва майдончаҳои варзишӣ муташаккилона ҷараён дорад. вобаста ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Нав ҳамагӣ 405 иншоотҳои ҷашнӣ ба қайд гирифта шуда, 229 адади он мавриди баҳрабардории сокинон қарор гирифт. иншоотҳое ки имрӯз мавриди истифода қарор доранд аз қабили бунгоҳҳои тиббӣ, муассисаҳои таълимии ибтидоӣ, марказҳои савдо, нуқтаҳои шусушии нақлиёт мебошанд. ҳамаи он иншоотҳое ки аз тарафи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Нав ба нақша гирифта шудааст, то ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода хоҳад шуд. дар доираи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар деҳот, маҳалҳои аҳолинишин низ корҳои созандагиву ободонии дастаҷамъона бо суръат идома дорад. чӣ хеле ки гуфта гузаштем, дар аксарият дар ҷамоатҳо, марказҳо иншоотҳои хизматрасонӣ аз ҷумла ҳамом, ошхона, кошонаи ҳуз ба нақша гирифтагӣ, як хелаш ба истифода супорида мавриди баҳрабардорӣ қарор дорад. мо сокинони ноҳияи шаҳри Нав кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи баланд пешвоз гирем. қобили зикр аст ки имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамоату деҳоти ноҳия корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашнҳои миллии кишвар бо маром идома дорад. сокинони ин гӯшаи кишвар дар азми онанд ки ҳамаи ҷашнҳои миллии мамлакатро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз ноҳияи шаҳри Нав барои барномаи иттилооти Навид.